Мо? Лабай. Кӯдакҳо имрӯз дар хона нестанд? Не, ҳамаашон дар ҳамин ҷо ҳастанд. Насиба бо онҳо дарс тайёр мекунад. Насиба дар боло? Бале. Хайрият, ки имрӯз шуморо дар хона мебинам. Кор гуфта моро тамоман фаромӯш кардед. Корҳои худатон чӣ тавр? Раҳмат, бад не, ташаккур. Як тараф, як тараф ест. Дастатро гир, дастатро гир, гуфтам. Ой, худоё! Ман духтари шуморо дӯст медорам. Чӣ? Бале, ман духтари шуморо дӯст медорам. Ту ҳозир чӣ гуфтӣ? Бале, ман духтари шуморо дӯст медорам. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Тағо, ман дар ҳақиқат дӯст медорам духтари шуморо. Эй худо, ба дадам чӣ ҷавоб медода бошум? Мегӯям, ту ки ҳастӣ? Барзако бар ин зер карда даромадӣ. Кӣ ҳастӣ? Кӣ иҷозат дод, ки дароӣ? Ин чӣ мегӯяд? Бобоҷон, фаҳмонед ба тағоям, илтимос, фаҳмонед. Яъне ту медонӣ, ки чӣ воқеа аст? Кани фаҳмон, фаҳмон, чӣ гап аст? Ман намефаҳмам, чӣ гап аст инҷо. Мардакҷон, хайр, духтарам онро дӯст доштааст, ҳеҷ гап не ку. Духтарам онро дӯст доштааст, ҳеҷ гап не? Кани духтаратро ҷеғ зан. Охир, тағоҷон. Даматро гир! Насиба, Насиба! Насиба, наздиктар биё. Лаба, дадаҷон. Ин ҷавонмарди олуфта мегӯяд, ки туро дӯст медорад. Ҳамин хел аст? Не, дадаҷон. Ту нафаҳмидӣ. Ин ҷавонмард мегӯяд, ки туро дӯст медорад. Ту ҳаминро тасдиқ мекунӣ? Чӣ калла мезанӣ? Ин ҷавонмард мегӯяд, ки туро дӯст медорад. Ҳамин хел? Не, дадаҷон. Хайр, не, дадаҷон, мешунавӣ? Хайр, ҷавони зебо, кани аробатро каш аз инҷо. Кани гум шав аз инҷо, гум шав, гум шав, афту андоматро набинам.